Дуруд бар шумо. Ахбори имрӯз, панҷшанбе, 28 сентябрро ман, Тоҳири Сафар, аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага тақдим мекунам. Ҳоло унвони чанде аз хабару гузоришҳои барнома. Мудири собиқи бузургтарин китобхонаи Тоҷикистонро барои риоят накардани қонуни танзим ҳазорон сомонӣ ҷарима бастанд. Худаш аз амри додгоҳ норозист. Дар шароити Тоҷикистон ин кори хеле душвор аст, лекин мо албатта аз роҳи қонун, аз роҳи риояи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба зинаҳои дигари судӣ муроҷиат хоҳем кард ва адолатро талаб хоҳем кард. Донишмандони тоҷик мегӯянд, Русия беш аз ҳар кишвари дигар дар ҷаҳон ба муҳоҷирони корӣ аз кишварҳои Осиёи Марказӣ эҳтиёҷ дорад. Губернияҳои бузурги Россия ба Тоҷикистон меоянд, Ӯзбекистон меоянд, Қирғизистон меоянд, хона ба хона мардумро ҷалб мекунанд, то ки онҳо рафта кор кунанд. Бонуи 63-солаи тоҷик 12 сола аст бо рондани таксӣ зиндагӣ пеш мебарад. Ӯ мегӯяд, бо вуҷуди исрори фарзандон мусофиркаширо бас намекунад. Тафсили хабарҳо. Як додгоҳи Душанбе амр дод, ки Сайфиддин Назарзода, мудири собиқи Китобхонаи миллии Тоҷикистон, барои баргузор кардани тӯи бошукӯҳ ҳазорон сомонӣ ҷарима бисупорад. Муҳокимаи парвандаи нақзи қонуни танзим рӯзи 28 сентябр дар додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ сурат гирифт. Ҳамкорони мо Амриддини Олим ва Муллораҷаб Юсуфӣ баъди эълони ҳукм бо худи Сайфиддин Назарзода суҳбат карданд ва гузориши онҳоро мебинем. Додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Сайфиддин Назарзода, собиқ директори Китобхонаи миллии Тоҷикистон, ва қудои ӯ Тоҷиддин Ҳабибуллоевро ба нақзи қонуни танзим айбдор намуд. Хуршед Исозода, додраси додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, баъд аз зуҳри 28 сентябр қарор кард, ки Сайфиддин Назарзода 12 500 сомонӣ ва қудои ӯ Тоҷиддин Ҳабибуллоев бояд 5000 сомонӣ ба фоидаи давлат ҷарима супоранд. Аммо Сайфиддин Назарзода ба ин ҳукми додгоҳ розӣ нест. Шумо худтон шоҳид будед, ки мо тамоми он маълумотҳое, ки пешниҳод шуда буд, ҳамаи онро бо далелҳои мушаххас рад кардем. Шумо шоҳид будед. Барои ҳамин ин боз як бори дигар нишон медиҳад, ки дар системаи судии Ҷумҳурии Тоҷикистон нуқсонҳои хеле ҷиддӣ нуҳуфта аст. Устод, умед доред, ки боварӣ доред, ки дар зинаҳои болои додгоҳ метавонед, ки бегуноҳитонро исбот кунед? Албатта, дар шароити Тоҷикистон ин кори хеле душвор аст, лекин мо албатта аз роҳи қонун, аз роҳи риояи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба зинаҳои дигари судӣ муроҷиат хоҳем кард ва адолатро талаб хоҳем кард. Вакили дифои Сайфиддин Назарзода мегӯяд, додгоҳ аз оғоз яктарафа буд ва аксари талабҳои онҳо барои исбот кардани бегуноҳӣ зерҳимояшро рад намуд. Ягона вачҳе, ки мақомоти прокуратура ба он такя карда, нисбати Назарзода парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз кардааст, ин омӯзиши 37 суратлавҳаи ҳамон, ки меҳмонон дар ҳамон тӯй иштирок намуданд. Лекин аз суратлавҳаҳо дида мешавад, ки бисёри одамон пурра, чӣ мегӯяд, шинохта намешавад. Ҳамчунин якчанд нафарон такрор ба такрор ҳисоб карда шудааст. Ҳарчанд мо бинобар ин аз суд талаб кардем, ки дар экспертиза, яъне ташхиси суратшиносӣ, ҳисобкунӣ таъин карда шавад ва чанд нафар дар ҳамин базм, дар ҳамин оши никоҳ иштирок кардааст, муайян карда шавад. Суд аз ин ҳолат саркашӣ кард. Сайфиддин Назарзода мегӯяд, аз ҳукми додгоҳ розӣ нест ва аз болои он ба зинаҳои болои додгоҳ шикояти кассатсионӣ хоҳад бурд. Зимнан, Сайфиддин Назарзода аз аввалин мансабдорони тоҷик аст, ки барои нақзи қонуни танзим аз мақомаш барканор шуд ва ҳамакнун додгоҳ ӯро барои ин кор ҷарима кард. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе. Модари Бузургмеҳр Ёров, вакили дифои зиндонӣ, мегӯяд, пас аз 7 моҳ мақомот ба ӯ иҷоза доданд ба дидори фарзандаш биравад. Ҳуринисо Исҳоқова рӯзи 28 сентябр дар ин бора бо Радиои Озодӣ суҳбат кард ва гуфт, ки рӯзи чоршанбе бо фарзандаш дар боздоштгоҳи рақами 1 дар Душанбе суҳбат дошт. Бузургмеҳр Ёров, ки соли 2015 аз ҳуқуқи аъзои ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ҳимоят мекард, бо гуноҳи даъват ба ифротгароӣ ва чанд ҷурми дигар ба 28 соли зиндон маҳкум шудааст. Худаш мегӯяд, ки ҳеҷ гуноҳе надорад. Бокси касбӣ ва муҳорибаҳои омехта дар мактабҳои Тоҷикистон манъ мешавад. Барои чӣ? Тафсилоти бештарро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва инчунин саҳифаи мо дар Ютуб «Озодӣ Видео» тамошо кунед. Ҷим Матис, вазири дифои Амрико, ва Ҷенс Столтенберг, дабири кулли НАТО, зимни сафарашон ба Кобул ваъда доданд, ки кӯмакҳои низомӣ ба Афғонистонро ҳамчунон идома хоҳанд дод. Ҳарду мақоми баландпоя дар нишасти муштараке бо Ашраф Ғанӣ, раиси ҷумҳури Афғонистон, рӯзи 27 сентябр гуфтанд, ҳама корро мекунанд, ки на Толибон ва на дигар гурӯҳҳои ифротиву ҷангҷӯ дар Афғонистон сарбаланд карда тавонанд. Дар рӯзи сафари Ҷим Матис ва дабири кулли НАТО ҷангҷӯён ба фурудгоҳи Кобул ҳамла карданд ва дар ин бора Абдулло Ашуров гузориш медиҳад. Рӯзи чоршанбе бар асари мушакборони фурудгоҳи байналмилалии Кобул камаш 5 кас ҷароҳат бардоштанд. Ҳамла замоне сурат гирифт, ки вазири мудофиаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷим Матис ва дабири кулли паймони НАТО Йенс Столтенберг аз пойтахти Афғонистон зиёрат доштанд. Сухангӯи Вазорати умури дохилаи Афғонистон иттилоъ дод, ки дар ҷараёни ҳамлаи мушакӣ камаш 5 фарди осоишта захм бардоштанд. Масъулияти ин ҳамларо ҳам Толибон ва ҳам гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ба дӯш гирифтанд. Президенти Афғонистон Ашраф Ғанӣ мегӯяд, ки бидуни иштироки фаъоли кишварҳои минтақа побарҷо намудани сулҳи фарогир дар ин гӯшаи олам осон нахоҳад буд. Топ дар майдони Покистон аст, ки аз ин фурсат, ки як фурсати тиллоӣ аст, истифодаи мусбат мекунад. Дар нишасти муштарак бо раҳбарони афғон дабири кулли паймони НАТО ва вазири мудофиаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таъкид карданд, ки аз Афғонистон пуштибонӣ намуда имкон нахоҳанд дод, ки ин кишвар бори дигар ба паноҳгоҳи террористони байналмилалӣ табдил ёбад. Бармегардем ба мавзӯъҳои Тоҷикистон. Як ҷавони тоҷик, ки дар маркази тиҷоратии Люблино дар Москав сахт латукӯб шуд, аз шифохона ҷавоб шудааст. Наврӯз Зикировро шоми 20 сентябр посбонони маркази Люблино бераҳмона латукӯб карданд. Ҳодиса сабаби эътирозу гирдиҳамоии муҳоҷирони тоҷик дар назди марказ шуд ва ҳам сабаби боздошту ихроҷи чандин муҳоҷири тоҷик аз шаҳри Москав. Ҳамкори мо Искандари Фирӯз дар бораи ин ҳодисаву муҳоҷирати кории тоҷикон ба Русия бо ҷомеашинос Раҳмон Улмасов суҳбат кард ва аз ӯ аввал пурсид, ки оё ин гуна ҳодисаҳо метавонанд сабаби роҳ наёфтани муҳоҷирони бештари тоҷик ба Русия бишавад? Баъзе фикру мулоҳизаҳое аст, ки ҳама шароит бошад, ҳеҷ кас ба муҳоҷират намерад. Ин тамоман фикри нодуруст аст. Яъне дар даври глобализатсия, глобалӣ, ҳар як шахс имконият дорад ва хоҳиш дорад, ки берун аз давлати худ равад, кор кунад, маълумот гирад. Ва ҳар як имрӯз зиёя бинед, зиёӣ ё ки падар модар хоҳиш доранд, ки фарзандони онҳо ё ки дар Россия кор кунанд, ё ки дар Европа кор кунанд, ё ки дар Америка кор кунанд. Яъне менталитети мардуми тоҷик нисбат 20-30 сол пеш тамоман дигар шуд. Ҳодисаи ахир дар шаҳри Москав собит кард, ки ҳанӯз ҳам муҳоҷирони меҳнатии тоҷик таҳти фишор қарор доранд. Ин ба ин масъала аз нуқтаи назари илм бояд муроҷиат кард, муносибат кард. Охир ҳар сол Россия қариб 1 миллион мардуме, ки коршоям ҳастанд, рафта истодааст. Аз рӯи маълумотҳои ООН, аз рӯи маълумотҳои созмони кул, дар 2100 аҳолии Россия қариб 95-98 миллион мерасад. Яъне ҳозир агар 145 миллион бошад, баъд аз 80 сол қариб 2 баробар кам мешавад аҳолӣ. Пас минбаъд ҳам шаҳрвандои Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи ҷойи кор боз ҳам озими Русия мешаванд? Не, ҳозир вақте меояд, ки аз шаҳрҳои бузурги Россия, губернияҳои бузурги Россия ба Тоҷикистон меоянд, Ӯзбекистон меоянд, Қирғизистон меоянд, хона ба хона мардумро ҷалб мекунанд, то ки онҳо рафта кор кунанд. Гуфтугӯи комил бо Раҳмон Улмасовро дар вебсайти Озодӣ нуқта орг ва ҳам канали Озодӣ видео дар Ютуб тамошо кунед. Дар яке аз ноҳияҳои ҷанубии Тоҷикистон як зани 63-солаи таксӣ меронад ва мегӯяд, бо вуҷуди мухолифати фарзандонаш аз кораш дил кандан наметавонад. Сайсоро Қодирова 26 сол боз аз ҳисоби мусофиркашӣ рӯз мегузаронад ва то кунун 6 фарзандро аз ҳисоби ҳамин кор ба воя расонидааст. Гузоришеро, ки ҳоло мебинем, дар бораи Сайсоро Қодирова аст. Аз инҷо таксиҳо ба самти навоҳии Темурмалик, Балҷувон ва то маркази ноҳияи Восеъ мусофир мекашанд. Аз ин рӯ ҳар рӯз пур одам аст. Сайсорои 63 сола вақти зиёди худро инҷо мегузаронад. Касоне ки бори аввал ӯро мебинанд, гумон мекунанд аз мусофирони яке аз ин хатсайрҳост. Чун мефаҳманд ки ронандаи таксист ва мисли дигарон суроғи мизоҷ ҳаст, ҳайрон мешаванд. 26 сол аст ки ҷойи кори Сайсоро Қодирова инҷост ва 6 фарзандро низ аз рӯи ин касб ба воя расонида маълумотдор кардааст. Ӯ пеши ҳамкорон имтиёз дораду эҳтиром. Чун ӯ дар истгоҳ пайдо шуд, доим навбати аввали гирифтани мусофир бар ӯст. Ай техника як мошинам балонш мекафа, як мошина хабар мегирем, баъзе мошина ман мекунем, пассажир дар мошина, чанд мошини раҳгузар дигар пеши ма даместа, ама чӣ кор карда, ама чӣ хизмат кунем. Фарзандон ногузиранд мавқеи ӯро бипазиранд. Аз як тараф дар шарқ роиҷ нест ҳарфи калонсолро бигардонӣ ва аз тарафи дигар Сайсоро аз занҳое нест ки тавон гапи ӯро рад кард ва ҳарфашро нашунуфт. Биноан хонаводааш ҳар субҳ ҷуз ин илоҷ надоранд ки дарвозаро барои мошинаш боз кунанду ба ӯ барори кор хоҳанд. Ва гузориши комил дар бораи зиндагии Сайсоро Қодироваро чанд лаҳза пеш дар канали Озодӣ видео дар Ютуб гузоштем ва ҳазорон нафар ҳам то кунун онро диданд. Шумо ҳам бубинед ва лутфан ба дӯстонатон низ бифиристед. Дар Тоҷикистон мақомот мехоҳанд муҳорибаҳои омехта дар муассисаҳои таълимии давлатӣ дарс дода нашавад. Солҳои ахир бо шарофати клубҳои варзишии хусусӣ муҳорибаҳои омехта дар Тоҷикистон ривоҷ ёфт ва садҳо нафар ҳар рӯз барои ёд гирифтани ин навъҳои варзиш ба толорҳои пешрафтаву муҷаҳҳаз мераванд. Чаро мақомот мехоҳанд дар муассисаҳои таълимӣ муҳорибаҳои омехта набошад? Дар ин бора Каюмарсия то гузориш медиҳад. Мумкин аст дар оянда дар муассисаҳои давлатии Тоҷикистон аз таълим додани баъзе аз муҳорибаҳои омехта ба мисли кикбоксинг даст бикашанд. Кумитаи кор бо ҷавонону варзиш пешниҳод кардааст ки 9 нави муҳорибаҳои омехта ба мисли панкратион, размҳои бидуни қоида, бокси касбӣ ва аз ин қабил муҳорибаҳо дар муассисаҳои давлатӣ дарс дода нашаванд. Мақомот мегӯянд аз бас ки дар муҳорибаҳои омехта зӯроварӣ ва бераҳмӣ зиёд аст ва дар он пас задани шаъну эътибору таҳқири инсон эҳсос мешавад, онҳо тасмим гирифтанд ки аз таълими ин навъҳои варзиш дар мактабҳо даст кашанд. Онҳое ки ҳар рӯз дар ин ҷо машқ мекунанд мехоҳанд ки муҳорибаҳои бидуни қоида манъ карда нашавад. Ин навъҳои варзиш 5 сол пеш ба Тоҷикистон омаданд ва дар ин муддат тарафдори зиёд пайдо карданд ва толорҳои муҷаҳҳазу пешрафта барои тамрин ҳам зиёд мешаванд. Имрӯз шароитҳои хуб барои варзишгарои тоҷик муҳайё карданд ки ин дар соли 2012 то 2015 ҳамин чизо набуд. Ин ҳамин муддати кӯтоҳ як сол ду сол мешавад ки ин гуна зало барои мо кушоданд. Дар ин зало ҳозир тамринҳои хуб нишон дода истодианд. Устодон, муаллимон аз дигар давлат оварданд барои оне ки ҳамин варзишгарои мо натиҷаҳои хуб нишон диҳанд. Дар муддати кӯтоҳе ки муҳорибаҳои омехта ба Тоҷикистон омад, варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти байналмилалии зиёд ва бахусус дар Русия пирӯзӣ ва ҷоиза ба даст оварданд. Онҳое ки ба ин варзиш машғуланд мегӯянд баръакс муҳорибаҳои омехта метавонад ба кишвар обрӯ биёрад. Дар ин ҷо тӯли 4 моҳ аст ки машқ мекунам ва хело варзиши хуб мебошад. Мехоҳам парчами Тоҷикистонро дар ин намуди варзиш баландбардорӣ намоям. Ва мақомот мегӯянд ки муҳорибаҳои омехта дар Тоҷикистон комилан манъ намешавад ва фақат дар феҳрасти варзишҳои муассисаҳои давлатии таълимӣ нахоҳанд буд. Мақомоти интизомӣ мегӯянд як сокини Хатлонро баъди 2 ҳафтаи асорат аз дасти қочоқбарони маводи мухаддир аз Афғонистон озод карданд. Ҳабиб Қарахонови 55 сола аз ноҳияи Ҳамадониро рӯзи 27 сентябр маъмурони пулиси Афғонистон ба ҳамкорони тоҷикашон супурданд. Сабаби раб будан ва шарту шароити раҳоии шаҳрванди Тоҷикистон маълум нест, вале дар гузашта мақомоти расмӣ гуфтанд бисёре аз ин ҳодисаҳо ба далели муомилот бо маводи мухаддир сурат гирифтаанд. Ва бинандаи арҷманд, ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти озодӣ.org, дар саҳифаи мо дар Фейсбук ва ҳам Озодӣ видео, канали махсуси Радиои Озодӣ дар Ютуб.